Диловар English. Обязательно инжева подписайся. Подписайся. Короче, подписайтесь, а я пошел. Я буду унту подписайся кремо. шуморо ҳамчун блогер мешиносанд? Рекламаи худатон чанд пул, масалан сторис? Аз они мо 224 сомон. Ва ё якум дарс гирифтан гуфтан Диловар, анамин ман дар Амрико. Шоду равшан мегӯй. Аммо маъқул нашуд. Модарам дидан гуфтан беҳкорин кор карди бачаи ман. Ака, шумо қад баланд, хушрӯ. ҳамаатон рафтаст, манам ном рафтагӣ. Ҳеҷ гап не. чанд қадар вақт лозим аст барои ҳамин хуб сухан кардан бо забони англисӣ? Аз дуюм, сеюм дарс оғоз карда аллакай бо забони англисӣ сухан карданро оғоз кунед. Ягон сухани қабеҳ гуфта, гастарбайтер гуфта, ё ин ки мигрант гуфта, ягон сухани қабеҳ гуфтагишон не. Чӣ хел ҳамроҳи шумо гап зидан, чӣ хел дар зиндагӣ ҳастан. Инстаграмам хеле одами. салом дӯстон, анакнун як дақиқа вақти шуморо мегирам. Бояд қайд намоям ки сарпарасти кулли барномаи мо ин албатта ки бонки Имон International аст. از بانک ایمان تخفیفی کلام با کارت انتقال و هم ایمان انتقال دهد مبلغتون را توفه ها باشد بهر شما یا انتقال دهد 500 سامانی صاحب میشوه شما بعیدی توفه ما 20,000 سامانی 3 تا ماشینی الکترونی خوش خبر бахшида ба ҷашни 25 солагии Имон International аксияи бурднок 2025-ро оғоз мекунем. Интиқоли пулиро аз Имон International қабул кунед. Барои ҳар як 500 сомони интиқоли пулӣ соҳиби як ID гардед ва иштирокчии аксия шавед. имконияти ба даст овардани яке аз мошинҳои электронии BYD E2 ва мукофотҳои пулии ҳармоҳаро аз даст надиҳед. Имон International дӯсти молиявии шумо. дуруд ба ҳамон инсонҳое ки аз ҳар гӯшаву канори дунё моро тавассути YouTube канали Аҳрори Channel тамошо мекунед. албатта хурсанд ҳастем ки ба мо муяссар гарда истодааст ки ҳар ҳафта як чеҳраҳои навро даъват кунем. кайҳо буд ки аз санъаткорон дур нашуда будем, чунки агар барномаҳои моро тамошо карда истода бошед, пай ҳам санъаткорон, пай ҳам овозхонҳо. имрӯз бошад мо тасмим гирифтем ки камтар аз ин соҳа дур равем, мутахассиси дигар соҳа ва дигар ҷодаро даъват кунем, нафаре ки аз гуфташон ин қадар бо санъаткорон алоқамандӣ надоранд. яке аз блогерони шинохтаи хуҷанд ки фаъолиятшон берун аз кишвар аст, имрӯз даъват кардем. Диловар English. Ассалому алайкум. Салом алейкум. Хуш омадед. Саломат бошед. Ташаккури зиёд. аввалаш хурсанд ҳастем шуморо дар Хуҷанд мебинем. Беҳад хуб, ман ҳам Хуҷандро беҳад ёд кардам. Як сол ба як маротиба ҳаракат кардам ҳамроҳи оилаам мебиём, барои он ки ин ҷое ҳаст ки ҳама кору бору байди зиндагия як ҷо мегузориму омода истироҳат мекунем. Саломат бошед. Як саломи оташини шумо ба онҳое ки шуморо мешиносанд ва ба онҳое ки моро тамошо доранд. Ассалому алейкум шунавандагон ва бинандагони азиз. Обязательно инжева подписайся. Подписайся. Короче, подписайтесь, а я пошел. Я буду унту подписайся кремо. хуб, бит ҳамин сухан сар кунем, яъне ки ҳамин сухан аз куҷо пайдо шуд? Чунки қабл аз баромадани ҳамин сухан аз шумо мо медидем ки дигар блогерҳо подписатсия кунитон ё обуна шавитон гуфта имову ишора мекарданд. аз куҷо барои чи айнан шумо ҳамин хел гапа баровардед ки подписайся, гарчанде ки мисол ин гап хато буд. хато. барои чи? аз куҷо пайдо шуде? вақте ки блоги худро оғоз кардам, ба худ ваъда додам ки ба лайк, комментарий, чӣ қадар просмотр мегирад, чӣ қадар мардум тамошо мекунад, нигоҳ намекунам. барои он ки вақте ки мо ҳамин хел як хислат дорем, як корро сар мекунем, мебинем ки натиҷаи дуруст наметиҳад, мепартоем, аз бараш меброем. лекин як сол ҳамин корро ман мекунам. нигоҳ намекунам чӣ қадар лайк мегирад, чӣ қадар одам подписчик мебиёд. мақсади ман подписчик набуд тамоман. баъд ҳамин корро сар кардем, оҳиста оҳиста як элементҳо, чизҳои атрибутҳое ки масалан дигар шахсон истифода намебаранд, дар блоги худам истифода бурда як навгонӣ дарорам. баъд обуна шавед, подписатсия кунед, ҳам ба ман ин қадар ҳам форам набуд. баъд гирифтам гуфтам подписайся мегӯям, камтар хандаовар мешавад.
албатта одамое пайдо мешанд ки мегӯянд ин одам англисӣ дарс медодааст, тоҷикӣ ҳам медониду, лекин забони русиш камтар безеб будааст, намедонистааст, хато мекардааст. Гуфта ҳамин чиза фикр кардам. Ҳоло ҳам чандин нафар менависанд ки ака шумо хато гӯед, подписайся намешавад, ихе калима нест аст мегӯяд. ин як изюминкаи мо, як изюминкае ки ман ҳамин фикр кардам, гуфтам ҳамин гапа ман мегӯям. Гуфтам ихе пайдо шуд. блоги шумо давоми 2 сол аст ки давом ёфта истодааст. Давоми 2 сол зиёда аз 150 000 обуначӣ доред танҳо дар Инстаграм. Аммо чеҳраи шумо танҳо дар Инстаграм ҳастанд? Дар TikTok ҳаст. Дар TikTok ҳаст? YouTube ҳаст. Канали худатонро доред? Бале. Чанд қадар обуначӣ аст онҷо? ба фикрам аз 1000 зиёдтар хатон. Аз 1000. Танҳо Инстаграматон фаъолтар? Акун Инстаграм фаъолтар, бале, дуруст. Як курс омода кардам, курси авторский мегӯяд. ин курс ба шумо имконият медиҳад ки аз дуюм, сеюм дарс оғоз карда аллакай бо забони англисӣ сухан карданро оғоз кунед. Яъне ки 2 дарс, аз дуюм дарс шумо англисӣ муошират карданро оғоз мекунед. Аксарияти мардуми мо ин чизро намефаҳманд, намедонанд, лекин вақте ки масалан илм мегиранд, курса гирифта дарса оғоз мекунанд, мегӯянд акай диловар, на самом деле гафтон дуруст будааст. дурӯғ набудааст ку будааст ку мекардам. Мо чанд ҷо рафтем 3 моҳ 4 моҳ мехонем, гавза наметонем. Чува гуфта савол метиҳад. ҳа хуб. Дар бораи ҳамин молиявӣ агар камтар сухан карда гузарем, рекламаи худатон чанд пул, масалан сторис? Реклама шумо скидка метиҳад. Не, майлаш, ман як илтимос мекунам баъди барнома шояд бепулам шаваду барои дигаро. Барои дигар гуфтан накунем прям нархшо ё чӣ хел. Агар гӯед назм буд. Якун скидка кати метим гӯимам мешавад, чунки ҳамао ҳар хел. Лекин нархномаш ҳаст, на? Нархномаш ҳа. гуфтугузор карда мешавад. Майлаш, ҳамин сторисатон чанд қадар просмотр мешавад? Яъне аз назар гузаронӣ давоми 24 соат. Давоми 24 соат ҳозир қариби 25 000 мегирад. рӯзҳое мешаванд ки масалан моҳи гузашта, не 2 моҳ пеш, ҳамин вақте ки иқдоми худума, курси худума оғоз кардам, 45 000 баромада буд. ҳатто ман худам скриншотка мо мебудам. Дар лента гӯем аз ҳама зиёдаш чанд қадар просмотр гирифтааст? Дар лента 4-5 видеое ки миллион баромадагӣ ҳаст. Аз миллион гузашта, на? Намедонам гузаштан, то миллион ҳаст. Дар кадом давлатҳо будед? Ҳамин кӯтоҳ карда гузарем, мисол дар Хитой, тоҷикӣ медонам. Боз дар кадом мамлакатҳо будед? Дар Ӯзбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Федератсияи Русия меҳнат кардагӣ. Ҳамин 4-5 давлатҳо зиёд не. Меҳнат кардед, яъне дар муҳоҷирати меҳнатӣ ҳам будед? Бале, албатта. Чӣ кор мекардед? Кӯча мерафтам. Кӯча мерафтед? Чанд қадар давом кардин кӯчароии шумо? Як 3 маҳ кор кардам. яъне ки ман вақте ки донишгоҳ ба дохил шудам, хостам маблағе ки ба донишгоҳ сарф мекунам, худам кор кунам. 3 моҳ рафтем, кӯча рафтем, меҳнат кардем. баъд вақте ки дуюм маротиба рафтам, аллакай як 3 сол онҷа истодам, ҳамчун менеҷер по продажам. Аммо чанд соли охир аст ки фаъолиятатон, коратон, зиндагиятон дар давлати Чин аст, Хитой? саволи беҳад хуб. Соли 2014 чӣ хеле ки гуфта будам, рафтам як маротиба, беҳад ба ман маъқул шуд. баъд як соли дигар ҳамунҷа истодам, забони чиниро омӯхтам, Тоҷикистон ба давлати худум омада, хатм карда, баъд боз 4 соли дигар рафтам, баъд ковид шуд. баъд аз ковид бана бо 2 соли охир дар Чин. Дар онҷо забони англисиро дарс метиҳам ва худам ҳам илми худамро зиёдтар карда истодам. ман боре дар суҳбатҳои паси кадрӣ мушоҳида кардам, вақте ки ҳамин дута ҷӯраҳо, сета ҷӯраҳо суҳбат, ҳамин ту русӣ медонем ё ту англисӣ медонем, чанд фоиз медонӣ, гӯ яташ мегӯяд 100%, инаш мегӯяд ки ҳамун 100% русҳо худашам намедонад, ё англисӣ 100% англисӣ рус. шумо чанд фоиз медонед ба фикри худатон? ба фикри худам агар фоиз беҳисоб кунед, фоиз гуфтагӣ чиз нест. Тамоман нест. Яъне ки чизе нест ки ягон занеду бинед ки чанд фоиз англисӣ медонед. лекин забони англисӣ дараҷа дорад. Якчанд дараҷа дорад, 6 дараҷа дорад. ва соли 2021 буд, ҳамроҳи як дӯстам англисии худамонро як санҷида будем. 6 дараҷа баромада буд ҳамон вақт. ҳозир намедонам. лекин фикр мекунам ки ҳоло ҳам шояд аз мон баландтар ҳам бошад, зеро ин ки вақте ки мо дар Чин зиндагӣ мекунем, унҷа ҳама ёру дӯстону рафиқон, на ҳама тоҷико ҳастанд, аз Амрико, ҳастанд аз Британия, ҳастанд аз Аврупо, ҳастанд аз
худи масалан гирду атрофи Чин, яъне Корея. На ҳамаи онҳо забони чини медонанд ва бо онҳо бо забони англисӣ суҳбат мекунем, мулоқот мекунем. агар ҳамин дар инсон 100% хоҳиш бошад, чанд вақт лозим аст, чанд қадар вақт лозим аст барои ҳамин хуб сухан кардан бо забони англисӣ? Агар мисли ману шумо бо забони тоҷикӣ суҳбат кардан бошад, қариби 1.5-2 сол лозим аст. 1.5-2 сол кифоя. бале, мисле ки ману шумо дар бораи чӣ гӯем дар бораи кадом мавзӯъ бошад ҳардумо суҳбат мекунем, якдигармонро хуб мефаҳмед, нобаста аз кадом мавзӯъ, 1.5-2 сол лозим аст. Агар ки барои дар хориҷа зиндагӣ кардан, масалан ташаккур, раҳмат, харидан, куҷо рафтан, чӣ хел рафтан гӯед агар 3-4-6 моҳ баям омӯхта мешавад. Ва баъд вобаста чӣ гуна шахсият мақсади аниқ дорад бо забони англисӣ. Зеро ин ки боз як дӯстам рӯзи гузашта суҳбат кардам, мегӯяд ако ман англисӣ омӯхтанӣ, лекин намедонам барои чӣ. Медонам ки забони англисӣ хуб, ман ба лозим мешавад, лекин ман намедонам барои чӣ. Омӯхта метавонам, ман гуфтам омӯхта наметавонем. Барои он ки мақсад нест. 2 ҳафта меомӯзед, баъд секин гуфта гапо мотиватсия поён мерад. дар ҷараёни омӯхтани ҳамин забон онҳо ба ягон хатогие роҳ медиҳанд ки ҳамин мотиватсия поён меравад, яъне хоҳиш паст мешавад. ба фикри шумо ба чӣ хатогиҳо онҳо роҳ медиҳанд ки ҳамин хоҳишашон паст мешавад бо гузашти 1 ҳафтаву 2 ҳафтаву ё 1 моҳу 2 моҳ? чӣ хатогӣ? Якум хатогии калон албатта надоштани мақсад. Вақте ки шумо мақсад надоред ё ки мақсадатонро намебинед, шумо барои чӣ ин корро кардосед? Барои чӣ шумо забонро омӯхтасед, аз байн меравад, аз ҳамин сабаб мотиватсия поён мешавад. Зеро ин ки вақте ки ман забони англисӣ омӯхтана оғоз кардам, соли 2011 буд, 11 сифр хатм карда будам. Ман танҳо як мақсад доштам, берун аз хориҷа таҳсил кардан. Бемузд, бепул. бале. Аз барои ҳамин шахсоне ки забони англисиро медонистанд, ба хубӣ медонистанд, таҳсил карда метавонистанд. Аз барои ҳамин як беҳад як мақсади хуб доштам, ҳар рӯз мегуфтам ки Диловар ту баъд аз 2 сол дар хориҷа таҳсил мекунӣ, баъд аз 2 сол ту дар Амрико таҳсил мекунӣ. Гуфта худамро мегуфтам ҳар рӯз, ҳар вақтҳое ки масалан мотиватсия паст мешуд. Баъд дуюм хатогии калон ба фикри ман ин аст ки вақте ки шумо масалан ягон кор аз даст шумо намеояд, ё ин ки ягон чизро шумо намефаҳмед, ягон гӯем қоидаи грамматикӣ шумо нафаҳмидед, мегӯед қаҳин будааст, қаҳин будааст, ман нафаҳмидам, мегӯеду даст поён мекунед, мепартоед. Ҳозир 3 секунд ба шуморо акценти американски кардина ёд метиҳам. What are you doing now? What you doing? What you doing, man? I'm going to ne. I'm gonna go, man. I have to go ne. Инҷа шуморо Россия не. Have to ne. I gotta go, man. I gotta go, ё ки I have to go. I don't know. I don't know. I don't know. Do you want to? Do you wanna? Do you wanna? Эхе фразачаҳои зур тарҳо дар курси Pro English. Я буро унту подписайсиам каремо. Бисёри одамо аз барои ҳамин ҳам намехонанд, омӯзишро мепартоянд. Яъне ки як бор ду бор намефаҳманд, ё ин ки хатогӣ мекунанд, мегӯянд бас аз они ман набудааст. Талант надоштаям барои забономӯзӣ. ин хатогиҳое ки аз ҷониби хоҳишмандони забони англисӣ, яъне онҳое ки мехоҳанд забони англисиро омӯзанд, ин хатогӣ аз тарафи. Аммо омӯзгорони забони англисӣ ба чӣ хатогиҳо роҳ метиҳанд? Омӯзгорони забони англисӣ. Чунки аз омӯзгорона вобастагии калон дорад ку? Ман шояд қариби 15 омӯзгор доштам ва албатта шумо вақте ки омӯзгор меёбед, дарёфт мекунед, гуфта наметавонед ки омӯзгор хуб аст ё омӯзгори бад аст. Омӯзгор ки фақат роҳи дуруста шумо нишон метиҳад. Давомаша шумо бояд худатон равид, ғалтид хезид. Баъд ҳастанд омӯзгороне ки масалан беҳад сахт меистанд, сахтгир. Ҳастанд омӯзгороне ки сахт намегиранд ва натиҷа ҳам намепурсанд. Омӯзгоре ки ман доштам, аввалин омӯзгоре ки ман доштам ва ҳамон омӯзгор ба ман як беҳад чӣ гӯям мотиватсияи калон
бо забони англиси inspiration мегӯянд, вдохновит кардандане. ва ё якум дарс гирифтан гуфтам диловар анамин ман дар амрико аз амрико омада будам, аз Нью-Йорк. Гирифтам гуфтам диловар кома ана ҳамин ҷоҳо рафтаги ин суратҳои бин ина бин ман инҷа рафтам инҷа рафтам. ҳамун суратҳои ман дидаму ман гуфтам ман ҳам ҳамин ҷо рафтам мехоҳам. яъне ки ин ҳатто як қисми омӯзиш ҳам набуд. просто гуфтан ки ҳамин суратҳо ман ҳамун ҷо рафтам. ният дошта бошӣ ту ҳам рафта метавонӣ. ин қисми ҳавасмандкунӣ буд қисми ҳавасмандкунӣ буд. ман ҳамин чизро дидаму тамом ҳавас зиёд шуд. баъд аз ҳамон муаллим намегуфт ки чӯ имрӯз дарс тайёр накардӣ, чунки ман аллакай ҳавасманд шудам. муаллим нагуфта масалан ман аллакай ҳамуна иҷро мекардам. муаллим масалан 2 вазифа кард, ман 4 вазифа тайёр карда меомадам, чунки сахт мотиватсия калон буд, ҳавасмандӣ зиёд буд. беҳтарин. ҳозир диловарҷон иққадар сухан кардиду барибир охири кор ҳамин пулба омода меистад ба гуфти баъзеҳо. шояд ҳозир баъзи бинандаҳои мо гӯянд ки майлаш мо мана ҳамиқадар сухани диловара гӯш мекунем, мана аз ҳамин рӯз баъди тамошои ҳамин барнома ҳаракат мекунем ки ҳамин ҳаддалимкон забони англисия омӯзем, майлаш меомӯзем вақта мо сарф мекунем. ҳамин охири кор мо ва ҳамин омӯхтани забони англисӣ чанд миқдор маблағ мебиёрад давоми як моҳ ба гуфта шояд худашон ба худашон савол диҳанд, ҳамин савол ба як ҷавоб дода гузарем майлаш ме. яъне забони англисӣ чӣ қадар шумо маблағ оварда метавонад? ҳозир ба диловар дар як моҳ майла шумо инстаграм ба арзиши рекламае нагуфтед, мо маҷбур намекунем, аммо гуфта метавонед ки масалан дар ҳамин давлати чин ба туфайли донистани ҳамин забони англисӣ шумо дар як моҳ чанд миқдор маблағ ба даст оварда истодаед? шояд баъди шунидани ҳамин рақамҳо ҳавасшон боз зиёдтар шавад. хуб яъне ки биёед ихелин ҳисоб мекунем барои ин ки одамо як фаҳмиши хубтар пайдо кунанд. вақте ки ман инҷо кор мекардам, дар якчанҷо кор мекардам, то қариби 5-6 ҳазор сомон мегирифтам дар як моҳ. дар як моҳ. ин дар хуҷана? ин дар хуҷан. ба ғайр аз ин ман бо ширкатҳои чинӣ низ кор мекардам онлайн, бо тариқи онлайн. вақте ки чин рафтам, вақте ки дар он ҷо кору фаъолият карданро оғоз кардам, дар он ҷо ана ҳамин 5-6 ҳазор 3-4 маротиба зиёдтар шуд. 3-4 маротиба зиёдтар шуд. албатта ҳастанд одамоне ки зиёдтар аз ин ҳам кор мекунанд. ҳастанд бачаҳое ки масалан мегӯянд акай диловар кор ҳаст, аммо забони англисӣ намедонам. чӣ кор кунам? баҳо мерам баъзи ҳамин Кӯдакистон ягон ҷоҳои хурд мерам, кор мекунам. лекин ҳамин 4-5 маротиба зиёдтар кор карда мешавад нисбат ба инҷо. албатта ки дар он ҷо кор кунед ва албатта ки то дараҷаи шумо забони англисиро донанд. ба фикрам бале. хуб, шуморо ҳамчун блогер мешиносанд? бо кадом блогерои хуҷанд ё бо кадом блогерои тоҷик робита доред, робитаи дӯстӣ? робитаи дӯстӣ бисёр бо ҳама блогерҳо дорем гӯем ҳам мешад. махсусан бо киё масалан салому алейк онлайн гуфтугӯ кардан бо киё? якумаш ҳамсари худам, чунки ҳамсари ман баъд аз оне ки ман блоги худро оғоз кардам, аввал гуфт не блогер кардан ман блоги худро намекунам, баъд дид ки блоги ман пешрафт, ваям ҳавасманд шуд, ваям блогер шуд. баъд бисёртар бо ҳамсар, бисёртар бо шахсоне ки касби онҳо бо касби ман наздикӣ дорад. алоқаманд. бале, забоншиносон. чанд рӯз пеш ҳамроҳи акаи Фаррух ҳамсоҳбат шуд будем. Сангинов, бале. чеҳраи ҳамсари шумо ҳам дар сомонаҳои иҷтимоӣ ҳаст. бале. дар запрос ҳархе суханҳо масалан, чунки ман медонам ки мардуми мо майлашон зиёдтар дем ба ҳар гуна суханҳо. занатонам интернетанд бисёр гап. чӣ ҷавоб медиҳед? мо ҳеҷ ҷавоб намедиҳем рости. барои ин ки ба фикрам сукут аз ҳама ҷавоби беҳтарин аст. чунки падарам ҳам инстаграм доранд, модарам ҳам инстаграм доранд. алахусус вақте ки ман берун аз хориҷӣ мерам, видеоҳо мекунам, падар модар мебинанд. падара гапшон ба ман ки бисёр гӯш мекунам, маслиҳатшонро мегирам. падар ҳам мебинанд ки чӣ гап шуда истодааст, мегӯям бачам ҳеҷчӣ нагӯ. ҷавоби ахмақ сукут. ҳеҷчӣ нагӯ, дар кор не. ва одам ва шахсият амон қаҳиниҳо, зиндагӣ ва пасту баландиҳое ки масалан ту доштӣ ва одам надорад. ва гузаштаги зини авайра ва ту намефаҳмад. барои ҳамин
هیچ نمیکنیم. بعد گپ‌های سخت بیزی بدم просто میگیریم بلاگ میکنیم تمام. салом дӯстон, имрӯз ман ба шумо дар бораи платформаи Pocket Option нақл мекунам ки чӣ гуна тавассути ин платформа шумо метавонед пул кор кунед. чӣ хеле ки дар экран дида истодаед, регистратсия хеле осон аст. якум электронии почтаи худро менависед, дуюм ягон парол мемонед, сеюм ба ҷои промокод ҳатман промокоди маро истифода мебаред, яъне аҳрори 100. ин албатта барои 100% бонус гирифтан. ҳозир бошад, ман як сделка мекунам ва ба шумо нишон медиҳам. бо диққат тамошо кунед. мана дӯстони азиз, мо платформао дар омадем. инҷа маблағе менависем. $50 мо гуфтем. сделка мекунем. кани мебинем ки чанд қадар пул кор мекунем. аз $50 $76 кор кардем. чӣ хеле ки тамошо кардед, дар ин платформа кор кардан осон аст ва шумо ҳам метавонед ки кор кунед. бояд гуфта гузарам ки пулҳои ҷамъ кардаатонро ҳар вақте ки фурсат пайдо кардед метавонед бе ягон комиссия ва бо чанд роҳ ба даст оред. силкаи платформа поёни набор аст. ба ҳама муваффақият. диловарҷон, дар як мавзӯи дигар ҳам мехозем фикри шуморо қабул кунем, яъне бигирем. чӣ камбудиҳоро мушоҳида мекунед? яъне он камбудиҳое ки мардуми мо ба хориҷа мераванду роҳ метиҳанд, чӣ камбуди, чӣ хатобиҳоро шумо мушоҳида мекунед? асосан надонистани забон як муаммои калон мешавад ва надонистани забон шуморо ба як роҳҳои нодуруст ҳам тела мекунад. вақте ки ман масалан дар федератсияи Россия будам, шахсони ҳастанд ки масалан дар вақти мактабхонияшон камтар шояд одобу услуб наомӯхта бошанд, шояд. ва инчунин низ надонистани забони ҳамон давлате ки шумо давлат меравед намедонанд. шахсоне ки дар ҳамон давлат зиндагӣ мекунанд, масалан русҳо, вақте ки мо тоҷиконро мебинанд, мегӯянд агар ягон кори безеби шумо мебинанд, мегӯянд ҳамаи тоҷико ҳамин хел будааст, мегӯянд. мутаассифона бачаҳое буданд, кӯчаҳо мегаштем, моро бовар кунед ака, ягон коргари милисия дошта ягон сухани қабеҳ гуфта, гастарбайтер гуфта, ё ки мигрант гуфта, ягон сухани қабеҳ гуфтагишоне, шояд аз барои он ки забони русиро ман хуб медонам, чунки падарам муаллими забони русӣ ҳастанд, гапамонро гуфта шунавонида метавонистем. аз барои ҳамон ҳам мо ва ҳеҷ ягон гап намегуфтанд. албатта мутаассифона бачаҳо ҳастанд ки забонро намедонанд, аз надонистани забони онҳо истифода мебаранд. чӣ барои маблағ супуришон, чӣ барои зиндагишон, чӣ барои корашон. анами як хатогии калон аст ки вақте ки ба як давлати хориҷа меравед, ҳатман ақаллан забони модари анамун давлатро камтар омӯхтан лозим. ҳозир шумо бо чанд забон метавонед ҳарф занед? забони модарӣ ҳисоб меёнед? биёед ҳисоб накунем, чунки донистани ин забон ҳатмӣ. ҳатмӣ, албатта. забони русӣ, забони чинӣ, албатта забони англисӣ, анамин забонҳо. ҳам ӯзбекӣ ҳам медонам. ӯзбекӣ ҳамаша мефаҳмам, лекин камтар сухан мекунам. аз хонавода ягон нафар бо забони ӯзбекӣ алоқаманд дорад? модар. аз куҷо? аз кони бодом. лекин мо ҳам ҳаминҷа калон шудагӣ модар. бале, модар ҳам ҳаминҷо таҳсил кардагӣ, ҳаминҷо шавҳар карда омадагӣ, лекин таваллудшон кони бодом аст. ҳамин як нафаре ки зодаи тоҷикистон аст, шаҳрванди хуҷанд, ки алон кору фаъолияташ дар чин аст, ба ватани худаш, ба шаҳри худаш кай фоидааш мерасад ё чӣ қадар фоидааш мерасад? ё имрӯз расида истодааст ба фикри шумо? ба фикрам аз солҳои пешина зиёд расида истодааст. барои он ки чӣ хеле ки дар пеш қайд кардам, дар аввал бисёр марказҳои илмомӯзии ман кор кардагӣ ҳамчун муаллим. вақте ки ҳамон ҷо ман дарс медодам, мебинам ки мардуми мо камтар азоб мекашад барои илм гирифтан, гап задан. ман ҳатто додарам медонад, ҳатто як дар ин дафтари худам, блокноти худам нависта будам ки ман мехоҳам ба 100 000 нафар фоидаи худро расонам. ба 100 000 нафар, чӣ хеле як рақами калон аст. баъд фикр кардам ки чӣ гуна ҳамин фоидаи ман расида метавонад. баъд як хулоса кардам ки ҳамин ҳозир масалан курсе ки ман ҳозир
ба шахсон илм дода истодам, нисбатан фоидаи калонтар барои одамо дода истодааст. Барои он ки агар фоида намедод, ман ба ҳамарӯза масалан чи дар комментаре чи ман худам нависам ки яка диловар ташаккури зиёд, шумо беҳад забони англиси хуб мефаҳмондед, шумо осон карда фоида додед мова. гуфта бисёр одам менависанд, таъриф намекунем, бисёр одам менависанд ва фикр мекунам ки ана ҳамин чиз фоидаи зиёдтар дода истодааст. Барои он ки вақте ки шумо дар синфхона дарс мегӯед, 10 нафар 15 нафар фоида гирифта метавонанд. вақте ки шумо масалан онлайн дарс дода метавонед, шахсиятони зиёд фоида гирифта метавонанд. мо Тоҷикистона, тоҷикои худумоя, мардуми худумоя, давлати худумоя пеш набарем, як одами бегона аз дигар омадамои пеш намебарад. хулас мо ҳозир гуфта метавонем ки ҳамин диловара фоидааш расидост, ватанаш ба шаҳраш ба ҳамватанош ба фоидааш расидост, гуфта метавонем нисбат ба солҳои зиёд беҳад расидост. ман худам ҳамин чиз ба фахр мекунам. нисбат ба солҳои пеш. бале. ва ҳамин дуюм потоки охироне ки ман тайёр кардам, як муаллими омӯзгори амрикоиро даъват кардам. номаш Крис, hello Крис. номаш Крис аз Амрико аст. вай шахсият мардуми тоҷики мова чӣ гуна хушрӯ сухан кардан, чӣ гуна амрикои американски аксент мегӯянд, чӣ гуна сухан карданро ҳар ҳафта рӯзҳои якшанбе ёрдам метиҳад. шукри худо аз Амрико, аз Корея, аз Япония, аз Европа шахсоне ки дар Аврупо масалан мошинои калон меронанд, ҳамаи анамоҳо аз мо дарс гирифта истоданд. зеро ин ки вақташам беҳад қулай. яъне ки шумо ҳамарӯза масалан аз соати 2 то соати 3 як ҷо намеравед. шумо дилхоҳ вақт аз ҳамин хонатон, аз ҷои коратон ё ҷое ки шумо истироҳат карда истодед, телефонтонро мегиред, меомӯзед. як чизи дигар, шояд баъди тамошои ин барнома хоҳишмандое пайдо шаванд ки гӯянд ман аз дарси диловар бояд баҳраманд шавам, бояд аз диловар омӯзам. чанд пул? моҳаш ба фикри шумо ҳозир курсое ки ҳамин Тоҷикистон ба хуҷанда гирем. хуҷанд ба ҳамин як моҳа курс ба фикри шумо чанд пул? рости аз ин соҳаву ҷода дур ҳастам, ягон рақами муайянро гуфта наметавонам, чунки хато накунам. нархи курсе ки ман ҳозир пешниҳод карда истодам аз нархи аксарияти ҳамин марказҳои забономӯзӣ беҳад арзон аст. чунки марказҳои забономӯзӣ ман худам кор кардагӣ ҳоло ҳамана даъват карда истодам. ҳамин ман омадам мана даъват кардам маркази илмомӯзива мактаба вай кардан даъват кардан 300 350 400 сомон як моҳаш. аз они мо 224 сомон. 224 сомон моҳона агар ҳисоб кунед, бале. хуб, дар як моҳ чанд қадар дарс мешавад? 24 мавзӯъ аст. 24 мавзӯъ? лекин ман як хислати бад дорам. ман 24 мавзӯъ мегӯям, ҳам 24 мавзӯъ 28 29 30 када мемонам. ин уже как бонус мешавад. чунки мақсади ман шахсият як одаме ки курсро мегирад забони англиси омӯзонидан не. мақсади ман шумо масалан ҳамин илме гирифта даромади худро баланд карда тавонед, зиндагии худро осон карда тавонед, кори худро осон карда тавонед. чунки бисёр одамо масалан дигар давлатҳо мераванд, забони ҳамон давлатҳо намедонанд. мо диловарро баъди 5 сол ё 10 сол чӣ гуна мебинем, дар куҷо мебинем? албатта дар Тоҷикистон. як поча ки ман ҳатман дар ҳамин ҷо, баъд падар гуфтанд ки бачат калонтар шудааст, ина тезтар овардан дар кор, як сол ба як бор нехата, ба як сол ба ду бор овардан дар кор, акоҳоша бучаҳоша бинад. барои ҳамин баъд аз 5 сол 10 сол ҳатман мо як поча ки мо ҳаминҷа мешавад, як поча ки мо дигар давлатҳо ва агар ки бошад як дасти мо як барқи Тоҷикистон ҳам мешавад иншоалло. лекин маълум не куҷо. хуб, ташкили мактабҳои худатон, яъне ташкили мактабҳои хусусӣ ё ташкили марказҳои забономӯзии хусусӣ, яъне ани худатон нақшаҳо ҳаст? албатта нақшаҳо ҳаст. албатта барои нақшаҳоро амалӣ кардан маблағи хуб лозим, лекин албатта ин гуна нақшаҳо ҳаст. мехоҳам ки одамони мо бисёртар на танҳо мана масалан аз телефон бинанд, балки масалан зинда дида илм гирифта тавонанд. мехоҳам ки фоидаи ман ана ин гуна ҳам низ расад. барои мин ҳатман ин гуна ниятҳо мақсадҳо ҳаст. як бора мавзӯъро камтар дигар мекунем, чунки
ана ҳамин мавзӯъ чандон барои худам муҳим аст, чунки ман ҳам ба ҳамин бо мурури замон маҷбур шуда истодам, яъне кӯчонидани мӯи сар. Пересадка волос. барои чӣ маҷбур кард? Маҷбур накард. Ман як шахсияте ки экспериментро дӯст медорам, гӯед ҳам мешавад. Ман 4-5 нафар дӯст дорам, масалан номашонро намегӯям. мӯшон рехтагӣ кӯча мебароянд, шарм медоранд. тӯйҳо маъракаҳо мерем, шимо кастум кепка пӯшида мерам масалан. ин ҷо ягон айбаш нест. ман просто ҳайрон мешудам ки ака шумо қад баланд, хушрӯ, мӯтон рафтааст, манам мӯм рафтагӣ. ҳеҷ гап не. гаштем, не Диловарҷон, камтар шарм медорем, камтар ин, камтар вай. вақте ки ман блог инстаграми худро оғоз кардам, чӣ гӯям шумо, бисёре кас меисанд, ака ман сторизои шуморо мебинам, мегӯяд баҳра мегирам. Ман намедонам барои чӣ мегӯям, просто баҳра мегирам. фақат дар бораи англисӣ гап зинид ҳам одамо дилашро мезанад. вақте ки инстаграмро оғоз кардам, чанд кас мегуфтанд ки ака шумо мӯтон рехтагиме ё чизе. ман кушоду рафтам телефонро гирифта, албатта ина бинохи ин рехтагӣ, ин трактора чокидан дар кор гуфта, мехе як ҳазлу шӯхиам мекардем. баъд бо мурури замон яъне ки мақсадам гузошта будам ки ман блогер мешавам, пересадка волос мекунам, гуфта. 5 сол пеш буд. баъд вақте ки камтар пеш рафт, блог бисёре кас шинохта мешуданд, ба мо клиникаи якчанд клиника баромад, ростига якчанд клиника баромад. алал хусус ва ё гуфтанд ки мо шумо пересадка мекунем, агар маъқул бошад мана як сухан кунед, маъқул набошад сухан кунед, марҳамат. ман худашон гуфтам ки ман пересадка марҳамат мекунем, хорошо, лекин агар ки маъқул нашавад, ман мегӯям ман маъқул нашуд, шоду равшан мегӯем, ман маъқул нашуд, коре ки масалан шумо манба кетон маъқул нашуд, хизматрасонитони сифаташ паст мегӯм, гуфтам. ин чизамо кушоду равшан гуфтем. ман ҳаракат мекунам ки кушоду равшан мехтигам занам. розӣ шуданд, духторҳо омаданд аз Турсия, кадан бо як 6 моҳи дигар кал шуда гаштем, зеро ин ки мӯҳои шинондагӣ тамома ҳамаш мерезад. номаша шоковое выпадение мегӯяд, яъне ки як решаш иваз шуда омад, мерезад. баъд ин ба 6-7 моҳ анемихӣ зада баромад. ҳозирам як-ду чанд ҷоҳо мерам. якчанд сол недигӣ мегӯянд Диловар шумо камтар вай дигӣ хел шудааст, афтам ёф шудед ме. акоҳо инстаграмшон нестааст, намедонанд. баъд якчанд вақт мегузарад, ман фаҳмидам мӯтон зиёдтар шудааст. мегӯянд як ханда мекунам, мегӯям бале мӯ зиёдтар шудагӣ. барои ҳамин ҳамихе як худам ба эксперимент кардем дидам ки на самом деле ҳамин чиз рост аст ё дурӯғ аст. ҳамин чиз натиҷа метиҳад ё не? гуфтем не, шукри Аллоҳ, натиҷаи хуб дод ба фикрам. фақат росташро гӯед, ҷараён чӣ хел гузашт? яъне ки бисёриҳо майл доранд ки ҳамин корро асар гузаронанд ё ҳамин корро кунанд, аммо мегӯянд ё медармонад, азобаш зӯр гуфта, яъне ҳамин суханҳо онҳоро медорад. бале, ҳаст албатта. аввали ним соат беҳад азоби зӯр. зеро ин ки инҷо анестезия мекунанд, пушти сар баъд болои сар бо сӯзандору. ана ҳамун камтар дард мекунанд. ҳамин ним соате ки гузаштед, давомаша шумо ҳеҷ ҳис намекунед. чӣ вақте ки ҳамин решаи мӯ фолликул мегӯянд, решаи мӯ фолликула мегиранд сӯрохӣ карда, баъд инҷо сӯрохӣ карда мемонанд, намефаҳмед. вақте ки як рӯз мегузарад, баъд боз як дарди дигараш ҳам ҳис мекунед. албатта ин вақте ки анестезия поёнтар мефурод, инҷоҳо варам мекунад, пешонию сар варам мекунад. модарам дидан гуфтанд бекор ин кор карди бачаи ман, афтош безеб шуд бачаҷон, мӯҳои худат будагиш нағз набуд. не, ду рӯз се рӯз гузашт, ҳамаш нағз шуд, фуромад. ягон камбудӣ худо ба шукр нест. албатта ҳама ин корро намекунад, метарсад. натиҷааш мисли мӯе ки шумо пеш доштед 5 сол 10 сол пеш, ин хел намешавад. лекин гӯем визуально чеҳраи шумо дигар мешавад, чеҳраи шумо ҳатто ёш мешавад. бобати кафолаташ ҳам ягон сухан карданд ки мақсад чанд сол кафолат, баъзеҳо мегӯянд ки 20 сол кафолат метиҳанд, ё баъзеҳо мегӯянд ки ҳамин умрбод.
умрбод кафолат дода мешавад. Чӣ хеле ки ман медонам аксарияте ки клиникаҳо беморхонаҳое ки присадка мекунанд кафолати умрбод метиҳанд барои мӯҳое ки аз ин ҷо гирифта масалан шинонда шуд, лекин мӯҳое ки ҳамин ҷо буданд онҳо албатта мерезанд, чунки ин гармон аст, асбоби гармон. Албатта агар худи шахсият эҳтиёт кунад, масалан 10 рӯзи аввал ҳатто расидан мумкин не. 10 рӯзи аввал об кати ҳамту шута мепатоид бенапор бе ҳеҷ чиз, сачоқа мегиред, сачоқа ҳамту тамом. Расидан мумкин не. Офтоб баромадан мумкин не, шапки кепка пӯшидан мумкин не. Яъне ки внешний фактор мӯҳова ягон намуд расиданаш мумкин не. 10 рӯзи аввал ақаллан. Баъд аз 10 рӯзи дигар 1 моҳ 1.5 моҳ варзиш мумкин не. Барои ки вақте ки шумо варзиш мекунед арақ мекунед, инҷо пӯсти мо як кулелаҳои худро дорад, поро мегуфтам хато накунам, ҳамаҳо кушода мешавад, арақ мебарояд, бо анамо арақ мӯҳоям буромданаш мумкин. Барои ҳамин мумкин нехар 3 ҳафта шуд мо аз ҳисоби ки оилавӣ варзишро дӯст медорем, баъд аз 3 ҳафта мо ба маништо футбол baрафтем. ҳамкори дигари мо ин ширкати сохтмонии ҷаҳон сохтмон аст. Агар шумо хонаҳои зебову босифату устуворро хоҳед, мо ба шумо ширкати сохтмонии ҷаҳон сохтмонро тавсия медиҳем. фаромӯш накунед, агар шумо аз ин ширкат 3 хона харидорӣ кунед, 4-умаш ба шумо ройгон дода мешавад. Дилбарҷон, ҳамин блокҳои шуморо ки сёмка мекунад? Аз аввал ҳамсарам сёмкачии ман буд, баъд додарам бисёр ёрдам мекард. Вақте ки Чин рафтам, албатта онҷо таҷҳизотҳои хуб дорад. ҳозир таҷҳизотҳои ман ба ҳеҷ ки ёрдам мекунад. Ман худам таҷҳизота мемонам, худам сценарий менависам, худам ягон чи фикр карда мебурам, сёмка мекунам. монтажам худам мекунам. Монтажам худатон мекунед? Баъзан блогерҳоро медонам ки онҳо маҳорати суханронияшон ба дараҷаи аъло, фақат дар пеши камера ё дар пеши телефон, аммо дар ҳузури omma сухан кардан наметавонанд, яъне маҳорат надоранд. шумо чӣ? Аз хурдӣ, аз синфи 8-9 падар модар мегуфтанд ки бачам ту сароянда шав, чунки туа мезебад сарояндагӣ. Чунки мо микрофон мегирифтем, саҳна мебуромадем, шеър мегуфтем, суруд мегуфтем. Падарам ҳамон ҷо гуфта буданд ки ту вақте ки саҳна мебароӣ, худата гум намекунӣ. Бачаҳо гум мекунад, худата гум намекунӣ. Худата гум кунӣ, аз об хушк буромда метонӣ. ҳамон ба сароянда шав бачаам. Ман то вақте гитара харида метиҳам, хона 2 гитара, 2 якта гитара ҳаст, сароянда шав мегуфтам, ман ҳамонро немегуфтам, сароянда шав намехоҳам мегуфтам, лекин гӯё якаме хел орзуи сароянда шудан ё ин ки саҳна баромад кардан доштам. Вақте ки донишгоҳ шудам, сардори синф интихоб кардам, мана бисёр ҷоҳова чӣ назди меҳмонони хориҷа. Аз ҳамон вақт фикр мекунам ки ҳамин таҷриба ба ман бисёр ёрдам дод. Ва албатта ман ҳаракат мекунам чӣ дар зиндагӣ, чӣ дар Инстаграм шахсияти ман иваз нашавад. Яъне ки чӣ хеле ҳамроҳи шумо гап задам, чӣ хеле дар зиндагӣ ҳастам, Инстаграмам ҳамин хеле одами бо ҳамин як дарди худаш, бо проблемаи худаш, бо ягон мавзӯи худаш гап занем, яъне ки живой, зинда гап занем. саломат бошед. суҳбатамо чӣ хел гузашт? зиқ накардем мешояд? Не, беҳад бо як сабукӣ гузашт ба фикрам, бо як сабукӣ гузашт. ин сафаратон ба Хуҷанди Бостонӣ сафари чанд рӯза ё чанд ҳафтина ё чанд моҳа? умед мекунам ки сафари 1 моҳина бошад. 1 моҳина. зеро ман модар ба ваъда додам, гуфтам соли гузашта 2 ҳафта омада будам. баъд модар гуфтан сед нашудем то. онҷо ба пересадка кардем, баъд хона шиштем, баъд инҷа мерам, унҷа мерам, кӯча мебурам, сёмка мекунам. модар гуфтан сед нашудам бачамба. баъд дафъае ки дигар аллакай фарзанддор шудем, модар гуфтан камаш 1 моҳ. камаш 1 моҳ. Мо гуфтам хат чӣ лӯз мерем, пеши шумо мешинем. саломат бошед.
як чизи дигарро пурсон мешавад баъд суҳбатамои ҷамъбаст кунем. Ин қадар вақт бинандаои мо тамошо карданд баъд нагӯянд ки ҳамин Какбута Диловар рафту ҳамун якум рӯзаш ба мамлакатҳои дигар шоҳона зиндаги карду зӯр шуду хеле небу. Камтар аз азобу машаққатҳоятон ҳам сухан кунед, чунки шояд буданд рӯзҳое ки бо азобу машаққат рӯз мегузашт дар хориҷа. Ҳамин хел рӯзҳо буданд? Албатта ҳоло ҳам ҳаст. Ҳоло ҳам ҳаст. Албатта мешавад ин хел рӯзҳо. Бори аввал вақте ки Чин рафта будам, фикр карда будам ки англисӣ ман дар дараҷаи беҳад баланд аст. Рафтам фаҳмидам ки англисӣ ман дар дараҷаи беҳад поён аст. Чин рафтам, ҳеҷ ки шуморо намефаҳмад. Онҳо забони русӣ намедонанд. Забони англисӣ аксарият намедонанд. Вақте ки шумо ягон чизро мепурсед, куҷо равам, чӣ хел равам, ҳеҷ ки шумо ёрдам дод наметавонад. Бори аввал вақте ки рафтам шаҳри Шанхай, донишгоҳ омадам, донишгоҳ мисли шаҳри Чкаловск. Бӯстон мегӯем, Гулистон мегӯем. Бӯстон. Калонаш, ҳаҷми донишгоҳ дигар беҳад калон. Гум шудам, наёфтам, муаллиморо наёфтам. Баъд ҳамонҷо шита кун бачаи 19 сола. Гуфтам беҳкор инҷо омадам. Гуфтам падар бачам нарам онҷо тура фиреб метиҳанд. Акун фикр кардам ки ман фиреб бифаҳмдам. Забон намедонистам. Не бо амин як соат камтар азоб кашидам. Баъд гуфтам ҳеҷ ки набошад. Кори шудагӣ шуд. Акун рав ҳама ҷои ков. Ҳама ҷо кофта чаппаю роста гап зада ёфтам ҳамон ҷоя. Ин гуна қайниё буд. Рӯзҳое буданд ки бемаблағ будем. Сум набуд, маблағ набуд. ё ин ки маблағ бениҳоят кам буд. Аз сабаби ки унҷо мо стипендия мегирифтем, бисёри бачаҳои мо аз кӯча мехӯранд, аз ресторан, аз кафеҳо. Эконом шавад, камтар маблағ дастамо монад гуфта, ё авқот намехӯрдем, таом намехӯрдем, ё камтар худи мо ҳамин авқоти беҳад чӣ гӯям, як сод 2-3 картошка ва камтар биринҷ мезирбонӣ мехӯрдем. Ин хел рӯзҳо ҳам буд. Рӯзҳое буданд ки дар аэропорт кӯчава хор рафтагӣ. Бемаблағ мондам масалан. Ин рӯзҳо ҳам буданд. Не, шукри Худо аз ин рӯзҳои сахтам гузаштем. Як хулоса омадам ки ҳамин рӯзҳои сахт шахсияти дигар мекардааст. Агар шахсият дуруст ҳамин пасту баландиҳои қабул карда тавонад, шахсията нотарс мекардааст, шахсията диловар мекардааст. Наметарсидагӣ мешавад. Чӣ шаҳри, чӣ давлате ки масалан ҳозир мерам, аллакай ман медонам ки масалан ман кӯча монам, якумаш ки ман кӯча намемонам, кӯча монам ман ҳисоб намеёбам. Ин гуна тарс тамоман нест аст. Тамоман нест аст. Ҳамин хеле мушкилои худаш ҳаст инҷоям. Саломат бошед. Раҳмати калон ба шумо раҳмат ки омадед. Умед мекунам ки ин охирон суҳбати мо не. Суҳбати мо чӣ хел гузашт? Бинандаои мо аъзои ҳакамон ҳастанд. Онҳо ба мо метиҳанд. Агар маъқули онҳо шуда бошад, писанди онҳо шуда бошад, омода ҳастем ки дар сафарҳои дигари Диловарҷон аз вақт, аз имконият истифода барем, боз даъват кунем, боз ҳамин хел суҳбати самимиро такрор кунем. Зинда бошед. Саломат бошед. Ташаккури зиёд барои даъват кардагитон. Саломат бошед. Таманниёти шумо ба бинандаои мо? Таманниёти мо бемақсад зиндагӣ накунанд. Мақсад бошад. Зеро ки амин аз дидори ману шумо ҳам низ мақсад буд. Бемақсад зиндагӣ накунанд, мақсадҳои калон гузоранд ва вақте ки дар ҳамон роҳи мақсадравитон баъзе пасту баландиҳо пайдо мешавад, ё ин ки аз ҳамон роҳ буромда мемонанд, напартон, худатонро ҷанг накунед. Ман талантливӣ набудиам нагӯн, нашуд нагӯн, наметонистиам нагӯн. Ҳаракат кунанд. Иншоаллоҳ. Ва албатта чӣ хеле ки дар пеш гуфтем, подписайся. Саломат бошед. Бинандагони арҷуманд дар суҳбати мо буданд. Блогери шинохта, омӯзгори шинохта Диловар Юлдашев бо тахаллуси Диловар English.